ассалом бачаҳои азиз, имшаб дар барномаи хуби ширинхӯртаракони сомонаи оилати ҷӣ ман ба шумо аз афсонаҳои халқи тоҷик афсонаи лаклактабибро нақл мекунам. Буд набуд як гург буд. рӯзе шикораш барор гирифт ва гӯсфандеро аз рама дар рабуду ба кунҷи дара кашида пора карда ҳарисона бо тамом хӯрд ва як пора устухони шикаста дар гулӯяш дар монд. гулӯяш бо шиддат дард кард. вай бисёр тарсида ба назди табиб рафт. дарди ту даво надорад, устухон ба мағзи гӯшт рафтааст, илоҷи кашида гирифтан нест, гуфт табиб. ҷон ширин, гург худро ба чор тараф зада гирьяву нола мекарду аз ҳар ҷонваре ки рӯбарӯяш меомад мадад мехост. гург ҳамин хел нолаю зорикунону мададҷӯён ба назди кулмаке расид ки лаклак минқори дарозашро ба об дароварда қурбоқа дошта мехӯрду гурги ба сӯяш омада истодаро дида пурсид: эй гург, чаро нола мекунӣ? ба ту чӣ шуд? ба гулӯям устухон даромад, табиб ҳеҷ кор карда натавонист, гуфт ки ин дардам бедаво, нобуд мешавам. лаклак дид ки аҳволи гург дар ҳақиқат бад аст, раҳмаш омад. кани наздиктар биё, даҳонатро кушо, гуфт лаклак. падари ман табиб буд, ман ин ҳунарро аз ӯ каме ёд гирифта будам. ой дӯсти азиз, хурсандона фарёд кард гург. агар ту маро аз ин дард халос кунӣ, ҳар чӣ гӯӣ мекунам. лаклак нӯли дарозашро ба даҳони гург дароварду устухонро кашида гирифтан гирифт. гург ҳамон замон сабукӣ ҳис карда аз ҷояш хесту ба роҳи худ рафт. эй гург, гуфт аз паси ӯ лаклак, ист, охир ба ваъдат вафо кун. ту ҳоло розӣ нестӣ? фарёд кард гург. ту калаатро ба гулӯи ман тиқонда сиҳату саломат берун кардӣ. магар ин вафо нест? ман метавонистам туро хӯрам. ҳозир гум шав аз назарам ва дигар во нахӯр, ки хурда мемонам. лаклак ба гург бо нафрат нигоҳ карду аммо чизе нагуфт. вай баъди ин ба чунин хулоса омад ки ба чунин дардмандони курнамак ёрӣ додан кори хато аст. бачаҳои азиз, ин ҷо афсонаи лаклактабиб анҷом ёфт. барои шунидани афсонаҳои дигар бо сомонаи оилати ҷӣ бимонед. хоби хуш хуртарак.